ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашри навбати барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия Қамардин Ҳусейнзода. 16 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди иштирок дар ҷаласаи ғайринавбатии сарони кишварҳои арабӣ ва аъзои созмони ҳамкории исломӣ аз шаҳри Давҳа, пойтахти давлати Қатар ба ватан баргаштанд. Дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол намуданд. ёдовар мешавем ки 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Давҳаи давлати Қатар шуданд. гузориши ҳамкорони мо. 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Давҳаи давлати Қатар шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Давҳа меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос муовини сарвазир вазири мудофиаи давлати Қатар шайх Сауд ибни Абдураҳмон Олисонӣ ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа дар ҳошияи ҷаласаи ғайринавбатии сарони кишварҳои арабӣ ва аъзои созмони ҳамкории исломӣ бо амири давлати Қатар шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ мулоқот намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо қаноатмандӣ изҳор доштанд ки муносибатҳои Тоҷикистон ва Қатар бо дар назар доштани манфиатҳои муштарак ва бар асоси усули дӯстию бародарӣ пайваста густариш меёбад. натиҷаҳои бобарори сафарҳои расмӣ ва кории сатҳи олии Тоҷикистону Қатар дар соли гузашта ва мулоқоту тавофуқоти ҳосилшуда таъкид гардид. дар расаи байналмилалӣ таҳкими бештари робитаҳои сиёсӣ миёни кишварҳои зарур шумурда шуд. густариши робитаҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ, рушди бештари ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, нақлиёту коммуникатсия, саноат, истихроҷу коркарди маъданҳои кишоварзӣ барои ҳарду ҷониб судовар номида шуд. ба рушди пайвастаи ҳамкорӣ дар сатҳҳои фарҳанг, илму маориф ва сайёҳӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. атрофи равобити дуҷониба дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории исломӣ ва дигар сохторҳои бисёрҷониба табодули афкор сурат гирифт. мубодилаи ошкору ҳамаҷониба ҳамчунин доир бар рушди авзои минтақа дар пасманзари зарбаҳои ҳарбӣ ба Қатари дӯст ҷараён гирифт. 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа, пойтахти Қатар, дар ҷаласаи ғайринавбатии сарони кишварҳои арабӣ ва аъзои Созмони ҳамкории исломӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа, пойтахти давлати Қатар, дар ҷаласаи ғайринавбатии сарони кишварҳои арабӣ ва аъзои Созмони ҳамкории исломӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст роҳбари давлати мо аз ҳамлаи низомӣ ба давлати Қатар ки рӯзи 9 сентябр рух дод изҳори таассуф намуда, ин амалкардро таҷовуз ба соҳибистиқлолӣ ва тамомияти арзии кишвари ба мо бародар номиданд. мо бори дигар ин амали таҷовузкоронаро ки поймолкунӣ дағалонаву ошкорои ҳуқуқи байналмилалӣ ва усулҳои бунёдии оинномаи Созмони Милали Муттаҳид мебошад, қотиёна маҳкум мекунем, иброз доштанд президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. сарвари давлати мо зимни суханронӣ рӯйдод ва тамоюлҳои нигаронкунанда дар минтақаи Ховари Миёнаро ки ба амнияти байналмилалӣ таҳдиди ҷиддӣ доранд таҳлил намуда,
توجه سران دولت‌ها و دیگر اشتراکداران جلسه را به دریافت راه‌های حل این مشکلات جلب کردند. باعث تأسف شدید است که در طول 2 سال اخیر جامعه جهانی شاهد وضع فاجعه‌بار انسانی در نوار غزه است و هنوز هم آرمان‌های مردم فلسطین موضوع مبرم روزنامه بین‌المللی باقی ماندند. اظهار داشتند رهبر دولت محترم امامعلی رحمان. تأکید گردید که همه گونه عملکردهای خشونت‌آمیز در منطقه امروز باعث افزایش تشنج و سر زدن اختلافات نو می‌گردند و آنها به خصوص بر روند مذاکرات و مکالمه جهت رسیدن به صلح و ثبات پایدار در منطقه مانع ایجاد می‌کنند. محترم امامعلی رحمان در شرایط مرکب و پیچیده گیوسیاسی منطقه و جهان تحکیم همبستگی بیش از پیش امت مسلمان را ضرور شمردند. گفته شد که بدون همکاری ثمره‌بخش و سودمند جانب‌ها در ساحه‌های تجارت و اقتصاد، سرمایه‌گذاری و فناوری‌های پیشرفته، دستیابی به هدف‌های عالی سازمان غیر امکان است. سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان رشد باثبات اقتصادی و اجتماعی کشورهای اعضای سازمان همکاری اسلامی را کفالت با اعتماد تأمین امنیت و ثبات و نیکواحوالی امت مسلمان ارزیابی نمودند. در ادامه تاکید گردید که امروز امت مسلمان رو بر روی خطرهای فاجعه‌بار تروریسم، افراطگرایی و دیگر تهدیدها به تمدن بشری قرار دارد. برخورد یگانه و رویکرد مشترک کشورهای سازمان همکاری اسلامی در مبارزه با این عامل‌های خطرزا تقاضای زمان نامیده شد. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان از سهم نهایت بزرگ متفکران و نابغه‌های گذشته ما در تشکلیابی تمدن بشری به خصوص فرهنگ صلح‌آفری و همزیستی مسالمت‌آمیز یادآور شده. ضرور شمردند که با تکیه به این میراث پرقناوت مشترک باید مفکوره جامعه‌های خود را من بعد هم در روحیه ارزش‌های نیک و سازنده تکمیل داده به جهانیان همبستگی امت مسلمان را نشان دهیم. در فراورد سخن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اظهار امید نمودند که جلسه امروزه ما به تقویت اتحاد و همبستگی در مقابل خوف و خطرهای زمان معاصر و پیشگیری از همه گونه پایمالسازی قانون‌های پذیرفته شده بین المللی تاثیرگذار خواهد بود. 15 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر دوحه در حاشیه جلسه غیرنوبتی سران کشورهای عربی و اعضای سازمان همکاری اسلامی با رئیس جمهوری اسلامی ایران محترم مسعود پزشکیان ملاقات نمودند. در واخوری مسائل همکاری تاجیکستان و ایران و موضوعهای منطقوی و بین المللی مورد توجه مشترک بررسی شد. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان از تمایل و تحولات مثبت سالهای آخر در همکاری دو کشور اظهار قناعتمندی نموده تماس و ملاقات پیوسته را عامل مهمی تکانبخش رشد روابط نامیدند. تاکید گردید که ما ارزش‌های مشترک ترغیب و فرهنگ و زبان کشورهایمان را همیشه پاس می‌داریم. جانب‌ها وضع کنونی مرکب و نااستوار منطقه خاورمیانه و جهان اسلام را محاکمه نموده اندیشیدن تدبیرهای مؤثر یکجایه را برای نگهداری اعتدال و آسایش سران ضرور شمردند. از قبول قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد که چند پیش صورت گرفته حل و فصل نزاع فلسطین و اسرائیل را در اساس اصول دو دولت برای دو مردم در نظر دارد استقبال کرده شد. گفته شد که تاجیکستان راه حل همه بحران و نزاع‌ها را در منطقه و جهان قبل از همه در مذاکرات و مکالمه می‌بیند. گفتگوی سودمند همچنین دایر به دیگر موضوعهای مورد نظر دو جانب جریان گرفت. 15 سپتامبر رئیس ژاگارکور کنشی جمهوری قرقیزستان نورانبек тургунбек оғул با سفر رسمی به جمهوری تاجیکستان تشریف آوردند. 15 سپتامبر رئیس ژاگارکو کنشی جمهوری قرقیزستان نورانبек тургунбек оғул با سفر رسمی به جمهوری تاجیکستان تشریف آورد. در فرودگاه بین‌المللی شهر دوشنبه مهمان اولی قدر معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، معاون وزیر کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان و سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری قرقیزستان در جمهوری تاجیکستان استقبال گرفتند. 15 سپتامبر
раиси жакгорку кенеши ҷумҳурии қирғизистон нурланбек тургунбек уулу дар доираи сафари расмии худ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо нишони эҳтиром ба таърихи давлатдорӣ ва фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи исмоили сомонӣ гулчанбар гузошт. имрӯз дар бинои парламенти кишвар мулоқоти хосаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва раиси жакгорку кенеши ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам нурланбек тургунбек уулу ва музокирот бо иштироки ҳайатҳои расмӣ баргузор гардид. қабл аз оғози мулоқотҳо раиси жакгорку кенеши ҷумҳурии қирғизистон нурланбек тургунбек уулу дар китоби меҳмонони ифтихории парламенти ҷумҳурии тоҷикистон соядаст гузошт. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ, раиси жакгорку кенеши ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам нурланбек тургунбек уулу ва ҳайати ҳамроҳашро ба тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. дар мулоқоту музокирот доираи васеи масъалаҳои муносибатҳои дуҷонибаи тоҷикистону қирғизистон дар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн баррасӣ шуданд. ба рушди бемайлони робитаҳои байнипарламентӣ ҳамчун самти муҳими ҳамкории дуҷониба таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. ҷонибҳо ба муколамаи мунтазами сатҳи олӣ, натиҷаҳои сафарҳои мутақобилаи давлатии сарони ду давлат ва имзои санадҳои нави дуҷониба ки дар таҳкими заминаҳои ҳуқуқии муносибатҳои неки дӯстона ва ҳамҷавории ду кишвар нақши созгор дорад, баҳои баланд доданд. дар ин робита аҳамияти таърихии имзои шартнома байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ, шартнома миёни ҷумҳуриҳои тоҷикистон, қирғизистон ва узбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ махсус таъкид гардид. дар ин раванд нақши калидии парламентҳои ду кишвар дар тавсеяи заминаҳои ҳуқуқии муносибатҳои дуҷониба ва татбиқи аҳдномаҳои ба даст омада муҳим шуморида шуд. бо таваҷҷӯҳ ба рушди тоза касб кардани анъанаҳои таърихии дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва эҳтироми ҳамдигарӣ, ҷонибҳо барои таҳкими муколамаи амалӣ ҷиҳати пешбурди мӯътадили муносибатҳои тоҷикистону қирғизистон ҳавасмандии муштарак зоҳир намуданд. такон бахшидан ба рушди ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ бо дар назардошти афзун намудани ҳаҷми гардиши мол ва истифодаи иқтидори мавҷудаи ду кишвар дар ин самт ба мақсад мувофиқ дониста шуд. тамоюли мусбати афзоиши гардиши мол дар нимсолаи якуми соли ҷорӣ ба мушоҳида расид. зикр гардид ки дар таъмини тавсеяи ҳамкориҳои иқтисодӣ шӯрои байниҳукуматӣ ки бо ташаббуси сарони ду давлат таъсис ёфтааст нақши муассир дорад. ба масъалаҳои соддагардонии расмиёти гумрукӣ ва сертификатсиякунонии маҳсулот тавассути равзанаи ягона, таъсис додани долони нақлиётию логистикии байни душанбе ва бишкек, ташкили намоишгоҳҳо ва ҳамоишҳои тиҷоратию сармоягузорӣ ва муаррифии рақамии маҳсулоти саноативу аграрии ду кишвар таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. ҷонибҳо фаъолгардонии ҳамкорӣ оид ба сармоягузорӣ, фароҳам овардани шароити муносиби амалисозии лоиҳаҳои сармоягузории муштарак дар самтҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, саноати сабук, истеҳсоли нуриҳои минералӣ ва энергетикаро зарур донистанд. омодагии ҷонибҳо барои рушди мунтазами робитаҳо дар соҳаҳои фарҳангу башардӯстӣ ва илмию техникӣ, аз ҷумла густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои илму маъриф, фарҳанг, тандурустӣ, сайёҳӣ, варзиш ва сиёсати ҷавонон изҳор карда шуд. баррасии ҳамкориҳои байналмилалӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ, таҳкими ҳамкорӣ дар бахши амният ва мубориза бо терроризм, экстремизм, тундгароии динӣ, қочоқи маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва дигар зуҳуроти ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ аз мавзӯъҳои дигари музокирот буданд. аз 16 то 18 сентябри соли равон бори аввал дар шаҳри душанбе форуми муштараки сармоягузории ҷаҳонӣ сайёҳӣ баргузор мегардад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ 16-18 сентябри соли 2025 нахустин маротиба дар шаҳри душанбе форуми муштараки сармоягузории ҷаҳонии сайёҳӣ баргузор мегардад.
тоҷикистон аз соли 2007 инҷониб аъзои комилҳуқуқи созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ мебошад. баргузории форуми муштараки сармоягузории ҷаҳонии сайёҳӣ ба мустаҳкам гардидани мавқеи кишвар дар байни кишварҳои аъзо, ноил шудан ба ҳадафмандии муқими душанбе, шарикони рушд, ассотсиатсияи сайёҳии кишвар, ширкатҳои сайёҳии ватанӣ, меҳмонхонаҳо, осоишгоҳҳо, муассисаҳои таълимие ки дар риштаи сайёҳӣ мутахассис омода месозанд, коршиносони соҳа, марказҳои иттилоотию хизматрасонӣ ва рӯзноманигорони дохилию хориҷӣ иштирок менамоянд. дар кори форум масъалаҳои ҳамкории мутақобил ва табодули таҷрибаи назар аст байни давлатҳои аъзои созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ, ҷалби сармоя, рушди инфраструктур ва муаррифии ҳарчи бештари иқтидори сайёҳӣ баррасӣ мегарданд. форуми мазкур яке аз заминаи асосии ҷалби сармоя ба иқтисодиёти кишвар аст ва ҳамзамон дар баргузории форуми мазкур дар назар аст ки ширкатҳои сайёҳӣ аз хориҷи кишвар иштирок намоянд ва дар форуми мазкур зиёда аз 22 кишвари хориҷа ва ҳамзамон кишварҳои аъзои созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ иштирок менамоянд ки байни ширкатҳои сайёҳии ватании мо шартномаҳои ҳамкорӣ баста мешавад ва чунин доираи баргузории форумҳо яке аз заминаи асосии муаррифии имкониятҳои сайёҳии мамлакат ва зарфиятҳои сайёҳии кишвари азизамон ҳаст. узвияти кишвари мо дар созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ ки яке аз 12 оҷонсии созмони милали муттаҳид ба ҳисоб меравад, дар баробари омӯзиши таҷрибаи пешрафтаи ҷаҳонӣ ва иштирок дар ҷараёни ҳалли масоили рӯзмарраи соҳа барои ташаккул ва дар оянда мустаҳкам гардидани имиҷи ҷумҳурӣ ҳамчун кишвари сайёҳӣ манфиати зиёд мерасонад. инчунин узвият ба ин созмон ва баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи баланд барои гузарондани таҳлилҳои маркетингӣ ва муайян кардани захираю имкониёти кишвар дар бахши сайёҳӣ шароити мусоид фароҳам меорад. дар доираи рушди инфраструктураи сатҳи маҳал бо саҳмгузории сокинону соҳибкорони ватанӣ дар деҳаи носирободи ҷамоати деҳоти саричашмаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо кашидани худ хати оби нӯшокӣ сокинон бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин шуданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар доираи амалӣ намудани ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва бо саҳмгузории соҳибкори ватанӣ Шамсов Сулаймон дар деҳаи носирободи ҷамоати деҳоти саричашмаи ноҳия хати оби нӯшокӣ кашида шуд. тибқи маълумот айни ҳол деҳаи мазкур 180 хоҷагӣ дошта чандин сол инҷониб аз сабаби кӯҳнаю фарсуда шудани қубурҳои обгузар сокинон аз норасогии оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд ва обро аз масофаи 3 километр дуртар дастрас мекарданд. акнун мушкилоти сокинон бартараф шуда бо оби тозаи доимӣ дастрасӣ пайдо намуданд. дар расми ба истифодадиҳии хати оби нӯшокӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, фаъолону масъулон ва сокинони маҳаллӣ иштирок доштанд. иттилоъ дода шуд ки нақшаи обтаъминкунии ҷамоати деҳоти саричашма барои деҳаи носиробод 2 ҳавзи 170 кубаро ташкил дода ба воситаи қубурҳои обкашонӣ аз масофаи 2 километру 300 метр тавассути захиранамоӣ об ба сокинон дастрас мегардад. зимни суҳбату вохӯрӣ бо сокинон таъкид карда шуд ки иқдоми мазкур дар заминаи ташаббус ва сиёсати созандаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини зиндагии шоистаи мардум амалӣ гардидааст. ҳамзамон дар ин рӯз ҷавонони деҳаи саричашмаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин соҳиби боз як майдончаи варзишӣ наву замонавӣ гардиданд. майдончаи мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҳамдастӣ бо соҳибкори маҳаллӣ Раҳмонов Алимурод бунёд гардида дорои шароити муосири баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла футбол мебошад. дар доираи таҷлил аз 34 солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ҷамоати деҳоти саричашмаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин як майдончаи варзишӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва соҳибкорони маҳаллӣ сохта ба истифода дода шуд. дар анҷом аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ба ҷавонону наврасони деҳа либос ва дигар лавозимоти варзишӣ тақдим карда шуд. ҳамзамон ёдовар шуданд ки рӯзҳои наздик дар ин майдончаи навбунёд байни дастаҳои футболбозони маҳаллаҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти саричашма мусобиқаи футбол баргузор шуда ғолибон қадршиносӣ карда мешаванд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Ахбор. дар ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 5 иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқ мавриди баҳрабардорӣ
قرار گرفته شده در انشاءات باقی مانده کارهای ساختمانی وسعت دارد. همکاران ما گزارش می‌دهند. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه نورآباد بنیاد و از نوسازی ده‌ها انشاءات خواجگی خلق پیش بینی شده. با انجام کارهای ساختمانی یک قطار انشاءات مورد بهره برداری قرار گرفت که در افتتاح آن نماینده مسئولین حکومت جمهوری تاجیکستان و دیگر مهمانان شرکت داشتند. از جمله در دهه عینی با اقدام صاحبکار و سهم اهالی دهه تالار بالا پوشیده ورزشی برای جلب جوانان با نمادهای گوناگون ورزش بنیاد گردید. این تالار با تمام شرایط‌های ساختمانی جوابگو بوده. بنیاد آن امکان فراهم می‌آورد که علاقه صدها نفر جوانان بالیاقت و صاحب استعداد در این تالار مهارت و ملکه ورزشی خود را از استادان کسبی با سم صیقل دهند. در دهه کبوتیان صاحبکار محلی بینای داشانه بنیاد نموده است که آن برای مرکزی سودا و دیگر خدمترسانی‌ها پیش بینی شده است تا اهالی دهه می‌باید به مرکز ناحیه نرفته مال‌های طلبات هر روزه استحصال وطنی را از این مغازه دسترس نمایند. در روند کارهای آبادانی شعبه جراحی بیمارخانه مرکزی از تعمیر اساسی برآورده شد، زیرا سالها باز این مؤسسه تندرستی و تعمیر و از نوسازی احتیاج داشته. همزمان نارساگی تجهیزات طبی احساس میشد. این است که بعد اجرای کارهای پیش بینی شده همه حجره‌های کاری و طبابتی با تجهیزات طبی و دیگر لوازمات ضروری تامین کرده شدند تا این بعد سطح و صفت خدمترسانی طبی به اهالی باز هم بهتر و خوبتر گردد. در روند کارهای آبادانی با مقصد بهتر نمودن حرکت معتدل نقلیات بین دهه آبیلورد اهالی با از نوسازی راه‌های محلی شروع کردند تا بدین وسیله راه‌های ماشینگرد آن منفرج کرده شود. با مقصد اجرای دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بابت جمع‌آوری محصولات کشاورزی، نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان از میدان‌های کشاورزی موضع‌های بلنکو دیدن کرده و کشاورزان بابت افزایش استحصال محصولات، ذخیره تخمی برای کشت سال آینده و تامین بازارهای کشورمان با محصولات خوش‌صفت دستور و مصلحت‌ها دادند. ایدیگولی محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت باشید.